салом хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа даҳ июн тақдим мекунем сафорати иёлоти муттаҳидаи амрико дар душанбе рӯзи ну июн аз ҳукми раҳбарони ҳизбӣ дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ интиқод кард дар изҳороти сафорат гуфта шудааст ки ба зиндон маҳкумшудани аъзои раёсати ҳизб садои мухолифонро дар тоҷикистон хомӯш мекунад сафорат мегӯяд ки ин ва дигар ҳодисаҳои охир ба ширкати озоди мардум дар раванди рушди демократӣ дар тоҷикистон моне эҷод мекунад рӯзи сешанбе парлумони аврупо низ бо қабули қатъномаи хосе дар робита ба тоҷикистон аз ҳукумати ин кишвар хост ки аъзои ҳизби наҳзат вазири собиқи саноат зайдсаидов абубакр азиз хоҷаев ва дигар мухолифони давлатро аз зиндон озод кунанд ما نباید مسئله افزایش حبس و بازداشت را نادیده گیریم. اکثریت با ابنامه های جینای بازداشت شدند ولی واقعا آنها محبوسانی سیاسی می باشند. حامیان، حقوق شناسان، اعضای حزب های مخالفین و خیشواندانی آنها را می چون نمونه ذکر کرد. محدود نمودن آزادی رسانه ها، اینترنت، مخابرات مابلی، همچنان محدود نمودن تاعت و عبادت، مثال دیگری این حال است. این سیاست مداران، حامیان حقوق، ادواکت ها باید کفالتی کاری آزاد و بدون خوف از تعقیب را داشته باشند. محترم رئیس کمیسیا، ایتیادی ای اروپا باید با تمام وسیله به این امر دخالت کند. аз ин пештар созмони милали муттаҳид дар як баёнияи расмӣ изҳор намуд ки ҷазои сахт ба раҳбарони мухолифони давлат нишондиҳандаи босуръат маҳдуд шудани озодии эътиқод дар тоҷикистон аст рӯзи даҳ июн дар қазоқистон панҷ гумонбари ҳамлаҳои рӯзи пу июн кушта шуданд кумитаи амнияти миллии қазоқистон бо пахши изҳороте гуфт ки амалиёти вижа барои хунсосозии гумонбарон рӯзи ҷумъа дар шаҳри оқтеппаи ғарби қазоқистон ҷараён гирифт панҷ рӯз пеш дар ҳамин шаҳр дар ҷараёни ҳамлаи як гурӯҳи мусаллаҳ ба ду мағозаи силоҳфурӯшӣ ва як қисми низомии горди миллии қазоқистон дастикам бист нафар кушта шуда буд дар изҳороти имрӯзаи кумитаи амнияти миллӣ гуфта шудааст ки чор террорист дар як манзил кушта шуда як марди дигар дар кӯча барои тиркушодан ба полис нобуд карда шуд ин амалиёт дар ҳолест ки то имрӯз мақомоти қазоқистон роҷеъ ба рӯйдодҳои панҷу июн ҳеҷ иттилои мушаххасе надоданд президент нурсултон назарбоев рӯзи ҳаштуи июн ин ҳамлаҳоро нишонаҳои инқилобҳои ранга номид ва иҷозати куштани ҳамлаваронро дар сурати муқовимат содир кард мақомоти шаҳри хуҷанд мегӯянд ки шикояти гурӯҳи аз сокинонро аз нияти бунёди чор бинои истиқоматӣ дар макони бозикӯдакон баррасӣ мекунад норизояти сокинони маҳаллаи мевагул аз онҷо сар задааст ки ширкати сохтмонии холис нақшаи дар байни хонаҳои бисёрошиёнаи истиқоматӣ бунёд кардани манзилҳои бисёртабақаро роҳандозӣ карданист ин нақша ҳанӯз соли дуҳаз1сда аз ҷониби шаҳрдории хуҷанд қабул шудааст ҳадди ақал даҳ сокини маҳаллаи мевагул аксаран кӯдакон рӯзи ну июн дар даст навиштаҷоте ба унвонии президент эмомалӣ раҳмон хостори мудохила ва ҳам бекор кардани қарори сохтмони хонаҳо дар маҳалли бозии онҳо шуданд эътирозгарон бовар доранд ки қарори иҷозати сохтмони биноҳои бисёрошёна дар байни хонаҳои дигар ба талаботи меъмориву бехатарӣ ҷавобгӯн нест дар ҳоле ки масъулин мегӯянд баъди омӯзиши тарҳи сохтмон ва санъадҳо ҳеҷ монеае барои сохтмони хонаҳо намебинанд як намояндаи утоқи тиҷоратии эрон ахиран аз ҳукумат хостааст ки реҷаи рӯзҳои корӣ ва истироҳат дар ҷумҳурии исломӣ бозбинӣ шавад пешниҳодё ин аст ки рӯзҳои кории сокинон тағйир ёфта аз якшанбе то панҷшанберо ташкил диҳад ҳоло идораҳои давлатӣ дар эрон аз рӯзи шанбе то чоршанбе кор мекунад ва рӯзҳои панҷшанбе ҳуҷума истироҳат шореҳони эронӣ мегӯянд дар гузашта ҳамчунин пешниҳод матраҳ шуда буд вале рад шуд وقتی که این پیشنهاد مطرح میشه به خصوص در جهت, در جهت ارتباط با شرکت های خارجی هست کمپانی های خارجی و همینطور خب به سود سرمایداری در داخل ایران هست شرکت هایی که در ایران سعی دارند ارتباط برقرار بکنند با جهان خارجی مصاحبه مفصل ما را در سامانه آزادی پیدا کنید маъмурони милиса як гурӯҳе аз ҷавонони ноҳияи рӯдакиро ҷустуҷӯ доранд ки сӯҳроб маҳмад юсупов сокини 3ч солаи ноҳияро бераҳмоналатукуб ва захмӣ карданд намояндагони шубаи корҳои дохилии рақами якуми рӯдаки рӯзи даҳуи июн гуфтанд ки ду гумонбари ин латукӯби гурӯҳӣ боздошт шуданд наздикони сӯҳроб ки дар таваққуфгоҳи мусофирбарон кор мекунад мегӯянд чанде аз латукӯбгаронро шинохтанд ки гӯё дар миёнашон мустақим аминов сармураббии дастаи миллии тоҷикистон оид ба ҷудо миёни ҷавонон ва бародару шогирдонаш ҳам буданд мустақим аминов дар суҳбат бо озодӣ иштирокаш дар ин латукӯбро рад кард гармои фавқулода сокинони хуҷандро аз кӯчаву хиёбонҳо ба соҳили руди сир ва дигар ҷойҳои дур аз нури офтоб рондааст ҳавошиносон мегӯянд ҳарорати беш аз чил дараҷаи ҳаво дар вилояти суғд чизи ғайримуқаррарӣ нест аммо гармои но ба ҳангом дар нахустин рӯзҳои тобистони имсол ва он ҳам баъди рӯзҳои боришоти давомдору ҳавои нисбатан мӯътадил бесобиқа аст табибон тавассути расонаҳои маҳаллӣ дар рӯзҳои гармои чил дараҷаӣ ба сокинон то ҳадди имкон кам зериофтоб гаштан ва коркарданро маслиҳат медиҳанд наврасон гарморо дар соҳили руди сир пуштисар мекунанд вале мардуми рӯзадор азоббозӣ дар давоми рӯз худдорӣ мекунанд табибони ёрии таъҷилии хуҷанд ба радии озодӣ гуфтанд ки зери офтоби сӯзонгаштан ба ҳама хусусан ба солхӯрдаҳо кӯдакон афроди бемор ва навбати аввал беморони фишори хунашон баланд мумкин нест одамони сиҳат ҳам бояд худро аз офтобзанӣ эҳтиёт кунанд ин дар ҳолест ки гармои нав оғозшуда дар тоҷикистон то ҳадди аққал миёнаҳои ҳафтаи оянда давом хоҳад кард ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи озодӣ ва шабакаҳои иҷтимои faйcbok адноклаsники ва twitеr пайдо кунед